дар ин замина дар ноҳияи Вахш низ масъулони Кумитаи иҷроияи Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон чунин корҳои тарғиботиро ҷиҳати сарфакорӣ дар истифодаи нерӯи барқ миёни сокинон ба роҳ мондаанд. чунин корҳои фаҳмондадиҳӣ дар бозори яквақтайна ки дар даромадгоҳи ноҳия ҷойгир аст миёни аҳолӣ гузаронида шуд. зимни роҳандозии ин тадбир бештар оид ба маданияти сарфакорӣ дар истифодаи нерӯи барқ корбарӣ карда шуд. дар вохӯрӣ бо сокинон гуфта шуд ки шаҳрвандон ҷиҳати сарфакорона истифода бурдани нерӯи барқ бояд аз лампаҳои каммасраф истифода баранд. инчунин ҳангоми хариди таҷҳизоти барқӣ бояд онеро интихоб намоянд ки нерӯи барқро кам истифода намояд. дар ин сурат ҳам нерӯи барқро сарфа мекунанду ҳам ба буҷети оилаи худ фоида меоранд. мутобиқи тағйироти воридшуда ба моддаи 382 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон ки риоя накардани қоидаҳои истифодаи қувваи барқ ва гармиро дар бар мегирад, барои истифодаи қувваи барқ бе пайвасткунӣ ба таҷҳизоти ҳисоби барқӣ, худсарона пайваст шудан ба шабакаҳо ва дастгоҳҳои таъминоти барқ, истифодаи қувваи барқ ва гармӣ бе асбобҳои зарурии назоратӣ ва ба ҳисобгирӣ ё бе шартнома бо ташкилоти таъминоти қувваи барқ ва гармӣ, кандан ва шикастани пломбаҳои муқарраршудаи асбобҳои андозагирӣ, инчунин аз берун дахолат намудан ба таҷҳизоти ҳисоби барқӣ ва тағйир додани нишондоди он бо мақсади насупоридани маблағи истифодаи қувваи барқ ҳангоми набудани аломатҳои таркибии ҷиноят нисбат ба шахсони воқеӣ ба андозаи аз 20 то 30, ба шахсони мансабдор аз 30 то 50 ва ба шахсони ҳуқуқӣ аз 200 то 300 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ҷарима таъин карда мешавад. дар ҷараёни пешбурди корҳои тарғиботӣ ба сокинон варақаҳои иттилоотӣ оид ба сарфакорӣ дар истифодаи нерӯи барқ дастрас карда шуд. ба мақсади ташвиқу тарғиби қонунҳое ки тағйирот дароварда шуд дар ҷойҳои серодами ноҳия аксия гузаронда шуда варақаҳои таблиғотӣ паҳн карда шуд. имрӯзҳо хеле ки ба ҳамагон маълум аст ба мақсади сарфаю сариштакорона истифода намудани қувваи барқ ба мақсади роҳ надодан ба ғайриқонунӣ истифода барои қувваи барқ ва қонуншиканӣ гурӯҳҳои таблиғотӣ ташвиқотӣ дар ҳамаи шаҳр ноҳияҳои кишвар таъсис дода шуда ба мардум корҳои фаҳмондадиҳӣ бурда истодаанд. таи чанд рӯз аст ки Кумитаи иҷроияи Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Вахш дар ҳамбастагӣ ба мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Вахш ва дигар сохторҳо байни мардум байни аҳолӣ корҳои фаҳмондадиҳӣ бурда истода варақаҳои таблиғотӣ паҳн намуда истодаанд ки мардум аз ин қонунҳо огаҳ бошанд ва ба қонуншиканӣ ва ғайримақсаднок истифода намудани барқ роҳ надиҳанд. дар идомаи ин тадбир ҳамчунин намояндагии Кумитаи иҷроияи Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Вахш аз рафти ҷамъоварии пилла дидан намуданд. лозим ба зикр аст ки соли равон заҳматкашони ноҳия дар баробари дигар корҳои хоҷагидорӣ ҳамчунин ба парвариши кирмак машғул гашта айни замон ҷамъоварии ин ашёи хомро идома медиҳанд. инчунин корҳои фаҳмондадиҳӣ вобаста ба истифодаи оқилонаи обу замин ва дигар сарватҳои табиӣ аз ҷумла барқ дар дигар ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти ноҳия низ идома дорад.